ҳамдиёрони азиз, 1 майи соли 2023 мебошад. Қарор дорам дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб ва ба шумо нишон медиҳам дарахти пистаро. Ҳамин дарахти писта кундаш аз даруни ҷар буромадаги, яъне нов аст, ҷои селраҳа дарахти писта буромадаги ниҳоят калон шудагӣ. Мана ин баста аст. бинед чӣ қадар бисёр бастагӣ. эҳтимол меравад ки ин эронӣ бошад, чунки калон аст. пистаҳои эрон бошад. ана ин тараф мебиём ман. то рӯи замин баста аст, яъне дар рӯи замин. хуб, ин пистае ки килош 190 сомонӣ. ино бинед, ангур боре мебандад. ина бинед, ин ҳамҷа 100 грамм писта. воҳ, ин хушра бинед, чӣ хел хушрӯ бастагӣ. буд ин нигоҳбин надорад. мана инҷа бинеда, ин тут, зери тут, бечора тут аз болош буромадагӣ, унҷа зардолу болош буромадагӣ. ин ягон нигоҳбин надорад. ин ҳамин без соҳиб худаш калон шуда гаштааст. ина бинед, дар дурони соя, дар зери тут. мана бинед, ин дарахти тут, ин дарахти тут ва дар зери тут бо писта. ин ниҳоли писта. ина бинед чӣ хел бастагӣ. мана дар Чорбоғ писта ки шавад, дар Варзоб, ноҳияи Варзоб, ва дар ноҳияҳои дигарам мешавад ку. мана ин хел пистаҳоро бинед. як дарахти писта чӣ қадар бисёр бастагӣ. ина бинед, мана ҳамин як навдаи ҳаминсун 1 кило зиёд бастагӣ. ина ин тут, ин писта. бечора нигоҳбин надорад, соҳиб надорад. ана онҷа зардолу ҷиқидагӣ омадагӣ. бинед да, мана ин зардолу, мане зардолу дар болои ҳамин писта хоб аст. бечораро ҷиқидааст. кундаш ғавз. кундаи рӯи замин намедонам, ин 10-15 сола ҳаст, чанд сола ҳаст, 20 сола ҳаст. ин тарафаш неки набаста аст. ин тарафаш чунон бисёр бастагӣ ки мондан гиред. ана ин тараф писта, да, писта ҷон, писта. набинед, ана ин ман бо маъқул шуд. бинед чӣ қадар бисёр. як хушада намедонам 200 грамм бастагӣ. инҷо пури писта боло. вале ман дигар боғи писта якаб саид мерам, паго дигар бо навор мегирам. ана ҳамдиёрони азиз, ба шумо ман дарахти пистаро дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб нишон додам. дар паноҳи худо бошед.